салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нав шурӯъ мекунем. Саволое ки ай пештарак мондагӣ будам бо ҷавоб надода амвора ҷавоб медиҳем. мавзӯи Сод ТВ нависад. Я хелаш ранги гован ҳар саволи бемаънира метиҳам. Ҷамшед нависад. Салом алейкум бародар. Савол чунин ай: агар бо розигии зани аввал зани дуюм бигирӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад? вай фарқ надорад ки зани дигари розия ё ки розӣ нестаед. қонун ҳам чиза манъ кардагиаст. мақсад дезанагиро манъ кардагиаст. мумкин нестад дезанагӣ. ҳоҷиев нависад. Салом бародар, ба саволи мо ҷавоб медодем. дар Тоҷикистон ЗАГС дошта бошӣ ва хоҳиши бурудани онро дошта бошӣ, лекин бо оилаат ҷудо нашавӣ. дар ҳамин маврид мо ҳақ дорем ки ҷудо кунем ЗАГСа ва агар дар ин бора қонун бошад, мутобиқи қонун чанд сум супоридан лозим аст. ака мутобиқи хелиша ман рости гап нахондам, надидам дар ягон ҷо ки гуфта бошад ЗАГСа бекор бикунем, бо дальчи зиндагӣ бикунем. мақсад намедонам рости гап. наим навистааст. Салом Сорбон бародар. одаме ки ба развод доданд, аввал ариза метиҳанд. ҳамин ариза ба куҷо мерад? ака барои бекор кардани акти никоҳ ЗАГСхона меравӣ, уҷа дар ариза пешниҳод мекунӣ ва аризата суд рӯй мекунад. баъд суд ришват мекунад ки мақсад чӣ мешавад, чанд қа муҳлат метиҳанд. азиз Сафаров нависад. баъд аз соати 10 шаб то 8 субҳ содиқ дар хонамон шахси ношиносро қапидем, метавонем лату кӯб кунем? ака шахси ношинос гуфта ту мумкин вай барои ягон чизи дигар омадагӣ бошад, мумкин ки вай ягон шаб монда бошад, дар раҳ мондагӣ бошад ва туро бизанӣ маъиб кунӣ. Садриддин нависад. Салом бародар, ман аз занам ҷудо шудам, як фарзанд дорам. занам даъвои хона дорад, ҳақ дорад, албатта ки барои фарзанд ҳаққи маскун кардан надорад хича. ва дар ҳолате ки мисол ту ай уҳдаи ҳамӣ бугирой, ай уҳдаи маскун кардан бугирой, агар ки худат ҷои зист надошта бошӣ, қонуниро ба назар мегирад. Душанбе нависад. як савол шеринара. ман дар Қазоқистон зан дорам, агар ЗАГС дорам, аммо фарзанд надорам, дар Тоҷикистон зан бигирам мешавад? аллакай дезанагӣ ҳисоб мехӯрад, барое ки паспортат якта печати ЗАГС дорад. аллакай агар биёй бе ЗАГС буда иҷо оиладор бошад, хай мумкин ки шавад. Шорух нависад. бача меги аблава ҳақ надорад ромадан, бо меги дроярам ҳақ надорӣ заданда. тия фикр ки соати 12 шаб хови қатъии оилат ё хонагиётон аблава медрояд, ҳамин ҳолат дар хонаи шумо шавад, тихта чӣ хес мекунӣ бобо юрист? барои ин ҳолат нашиданаш бира хизмат ки хонат наёям. Усмоналӣ нависад. Салом алейкум, худованд нигаҳбонат бошад. брат, замини назди ҳавлигира бе хона замини аз тарафи давлат додара хариду фурӯш мумкин аст ё не? илтимос ҷавоб деҳ. рости гап намедонам бародар. хай саволоеро ки намедонам ҷавобша як мепурсам ба ҷавоб медиҳам. ай пеши худмон ҷавоб диҳем, хуб нест. ҷамшед нависад. мардуми тарафҳои Душанбе қариб ҳамаи саволотон дар бораи алоқаи ҷинсӣ ай. чӣ гапай, дигар савол надорем? нависад як аз дигар Ҳасан. бародар, савол дар бораи хизмат мешавад ки 1 сол шавад. албатта хизмат дар ҳамон ҳолат 1 сол мешавад ки вақте ки ту 4 сол таҳсил кардагӣ, барои военни билет, аммо донишгоҳ военни кафедра надорад, ту барои военни билет мера 1 сол хизмат мекунӣ. РВОП нависад. саволи манда ҷавоб деҳ. мешавад ки хизмата 1 сол кунад? ба фикрам 1 солда бачаҳо ҳамаш хизмат мераванд, дасткашӣ намекунанд. гуфтум ки дар ҳамин ҳолате ки мисол барои военни билет агар хизмат кунӣ мешавад, агар 4 сол хонда бошӣ. Раҳматулло нависад. Салом акай Сорбон, як савол дорам дар бораи алимент. мефаҳмондед як кӯдак дар алимент то чанд сум дода мешавад? алименти ҳама пасти 120 сомона ва вобастаи даромадай, вобастаи музди маошдай, ҳамира ба назар мегиранд ва ҷудо мекунанд алиментша. ҷамшед нависад. ҳамин сатри ришу аблавара нахон, миллион бор такрор кардам. охи бародар, намехонам, бо ҳақорат мекунанд дар комментария ки саволои моро намехонӣ. атак ҳамин саволоро ман гуфти худат ки миллион бор ҷавоб додагиям. дар бораи риш, дар бораи сатр, дар бораи аблава ҳамёро ай гуфтан безор шудагием гуфти гапо. яке бо баъзеш мегӯянд ки саволои моро намехонӣ.
ана Ҷамшед Шодиев нависад: ман мухлиси шумо саломат бошед. Мо ду акаву дудараем. Ма як хонаи калон дорем. Падарам гуфта буд ки мо ҳар дуатона баробар тақсим мекунам. Лекин падарам як бораи дунё гузашт. Акам хонара девор кард. Аз они вай 7 сотиқ, айман 5 сотиқ. Судам муроҷиат кунам. Чӣ мешуда бошад? Суд баробар тақсим мекунам. Муҳаммаҷон нависад: салом ака, як савол буд. Агар телефон мактабари директор гира шикана ҳақ дора? Ака дар ами оиномаи мактаб наёмадаe ки директор телефонро бигира бишкана, не ки омадагие ки бурдани телефони мобилӣ ба ҳамун хонанда маънай. Алишер нависад: штрафи 6 сомона амада маъқул шид. Раҳмат барои ин қонун. Раҳмат дӯстам, худо нигаҳбонат. Боз ҳам дар ҳамин бора, яъне дар бораи ҷаримаҳо як барномаи дигар мекардӣ, бисёр хуб мешид. Гап нест, иншааллоҳ мекунем. раҳмон нависад: салом бародар, ҳамин саволе ки барои духтарора духтариша гирифтан 18 сола меган, ноболиғ меган, коми савол дод, бугӯ суд мешавад 10-15 сол. нависад: ҳама аблава ки хизмат мекунад. бо салом нависад раҳмон: салом. Таға саломат бошӣ, неки ҳамё кати ҳами аблавашон безор кардам. Комиш савол дод, бугӯ бира хизмат кун. Кадоми набоша? Рост мега, бисёр бад дар ин бора савол натиҳен охӣ. Илҳом нависад: гап нест, шери нар и касбан напартовад. Иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки зид барнома бикунем, ба саволотон ҷавоб бидем. Ба як кас дига нависад ки номаш Муқтадо: ҳами адвокатура мераи ариза менависӣ, мутобиқи қонун пул қатъия ҳами ариза нависӣ. Албатта ариза нависӣ, пул қатъия. ҳозир мисоли оддитон меёрум. шумо ин ҳамимада савол додесен, ранги ҳами саволотон пеш ягон адвокат бирен, агар ҳамихели саволош битен, нархи давлатиш 50 сомон ай. ҳамун саволотона ҷавоб мефаҳмонатон 50 сомон ай. ё ки ариза менависатон, шумо мегӯен ки дар ҳамихели кор ҳамихели ҳолат шидагӣ, дар ҳамун ҳолати гуфтагӣ шумо вай ариза менависа, нархи давлатиш 50 сомон. Ва бо хай баъзеш ҳастае ки бо худаш сум талаб мекунад. Мисол аризара менависа, мега 100 сомон мешавад. ҳеҷ чиз сум қатъия. барои ҳамин мо чизи бесума пешкаши шумо кардагием, ба қадраш бирасем. ҳар хел гапҳои ноҷо назанем. Худоҳофиз бародаро. худо розӣ бошад. Бо саволҳои мондагира барнома мекунем, баъд ҷавобшон медиҳем. дар канали ма юристиҷаи подписатсия кунед. саволҳои ҳамин дар бораи риш, сатр, аблава буд, ҳамхобагӣ ва духтарои ноболиғ, дискотека, ин ҳамин саволҳоро дигар натиҳен, беҳтарин мешавад, барое ки бисёри бад ҷавоб додагием. хоҳиш мекунам ҳамхели саволҳо натиҳен. агар ки ҳамин саволҳоро бо доден, ман ҷавоб наметавам, хафа нашавед. дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳамакаса. Дар канали ма юристиҷаи подписатсия кунед ва ҳамин видеои маро бигирен реклама кунед кам-кам, то ки дигарон ҳам бибинанд, бохабар бошанд. Худоҳофиз.